нами оди худои меҳрубон салом. барномаи навбати китобхон аст ва имрӯз мо боз бо як барномаи дигар дар хидмати шумо хоҳем буд ва меҳмони имрӯзаи мо Парвиз ҳастанд. Парвиз, ба барнома хеле хуш омадед. Ташаккур ки даъвати моро пазируфтед ва сипос ки ҷавонони мисли шумо дар ин кишвар ҳастанд ва фаъолият мекунанд. Парвиз, бигӯед ки имрӯз чӣ ҳолу аҳвол доред ва бо чӣ корҳо банд ҳастед? дуруд ба шумо, ба тамошобинони барномаи китобхон ҳам. ҳоло ман барои тарғиби илм машғул ҳастам. асосан бо дар кӯчаҳои душанбе астроэкскурсияҳо ташкил мекунам ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ илми астрономия, илмҳои дақиқро ҳарчи бештар бошад тарғиб мекунам. мақсади асосии ман ҳам ин аст. Парвиз, дар як наворатон ман дида будам, хеле вақт гузашт, бисёр ба як эҳсос, ба як надомат ва бо як изҳори таассуф аз он мегуфтед ки дар фикри ҷавонони мо имрӯз чӣ мегузарад ва дар дунё чӣ мегузарад ва бисёр нигарон будед аз андешаи ҷавонон. Чаро андешаи ҷавонон шуморо ин қадар нигарон мекунад? барои ки дар ҷомеаи ҳозираи мо ҷаҳонбинӣ ҷавонони ҳозираи мо дар ҷомеа хело танг аст. Чӣ мегӯям? Хело танг аст ки ин маро нигарон мекунад. вақте ки ман дар шабакаи иҷтимоӣ ягон навор мегузорам, ягон дар бораи ягон хабарҳои кайҳонӣ хабар медиҳам, маълумот аллакай дар шаҳрҳо менависанд, як навуд шаҳрҳое менависанд ки ҷаҳонбинӣ хело танг аст ва ин маро нигарон мекунад ки онҳо чиро нигоҳ мекунанд. масалан, агар шумо ба шабакаи ютуб даромада ягон навори ягон блогер рақсу бозии онро ягон сурудро бинед, дар як ҳафта худам мушоҳида кардам, як наворе ки тамоман калимаҳош маънӣ надорад, дар як ҳафта зиёда аз 1 миллион тамошобин дидааст. ин маро нигарон кард. ва агар шумо дигар наворҳоро бинед, масалан барномаи шумо, дигар барномаҳо ҳастанд, хеле зиёд ҳастанд ки якчи меомӯзонанд ба мардум, дар давоми моҳҳо бо бори гуфта медам 50,000 тамошобин гирифта наметавонад, 50,000 киса 20,000 гирифта наметавонад. ин маро нигарон кард. ва ҳамон сарояндаҳо ва ҳамон блогерое ки ҳастанд, онҳоро ки мебинад? Онҳо тоҷикӣ месароянд, аслан бо забони маҳаллии худашон, бо забони адабӣ ҳам нест. Ки мебинад? Тоҷик мебинад. Кадом тоҷик? Тоҷики худамон. Ӯзбек намебинад, рус намебинад. Худамон ҳамонро мебинем, худамон ҳамонро дастгирӣ мекунем ки чунин, чӣ мегӯем, бемаънигӣ гӯем ҳам дуруст мегардад ки зиёд шуда рафта истааст. Ба илм бошад, ягон кас на дастгирӣ мекунанд, на чӣ мекунанд. Масалан, сифати наворҳоро гӯем, сифати наворҳои мо ҳам, шумо ҳам аз онҳо ягон камбудӣ надорад. ҳатто беҳтар ҳам аст аз ҷиҳати техникӣ, аз ҷиҳати агар маъниро намегӯем, аз ҷиҳати техникӣ хело беҳтар аст. аз ҷиҳати хеле нигирем, дар як ҳафта зиёда аз 1 миллион тамошобин. яъне шуморо ин ба ташвиқ меорад ки завқи мо воқеан паст шуд. яъне якбора як қишре ки имрӯз гӯё модерн бояд бошад, дар асри 21 зиндагӣ кунад, вале завқаш, ҷаҳонбинияш, донишаш меравад асрҳои 9-10 ки одам воқеан нигарон кунанда аст. дар баробари аз ҷавонон нигарон мекунед, бештарам аз кайҳон нигаронӣ доред. гоҳ аз ин сайёра хабар мерасонед, гоҳ аз он сайёра хабар мегузаред. ман шӯхиомез ба дӯстонам гуфтам ки ин дӯсти мо як хабарнигори кайҳонӣ аст. воқеан хеле дӯст медоред кайҳон ва кайҳоншиносиро ва ин аз куҷо дар шумо ангеза пайдо шуд ба ин илм? бисёро чунин суол медиҳанд ки барои чӣ ба кайҳон шавқ дорӣ? Чӣ аст ки ту аз аввал шавқ пайдо кардӣ? агар рости гап гӯям, ҳар як кӯдаке ки таваллуд мешавад аз хурдӣ ба ин чизҳо шавқ дорад. масалан, шумо ҳам, ман ҳам, дигарон ҳам, агар аҳамият бошад, аз хурдӣ савол ба меомад ки барои чӣ ранги осмон кабуда аст? барои чӣ замин курашакл аст? барои чӣ чоркунҷа нест? барои чӣ моҳ чунин аст? барои чӣ моҳ пурра мешавад, монанди дост мешавад? ҳар гуна ин гуна саволҳо ба меомад ва вақте ки ин саволҳоро ба Калон Солон медиҳанд, одатан чӣ гуна ҷавобҳоро мо мешунавем бисёртар. аз ҳисобе ки Калон Солон ҷавоби инро худашон мукаммал намедонанд, ба оддитарин ҷавобҳое ки мегӯянд ин гуна саволҳоро наде, ҳамин хел аст, хай шакли замин курашакл аст, чӣ бояд чоркунҷа шавад? одатан чунин ҷавоб медиҳанд, ё ин ки мегӯянд инҳоро ҳамашро худо офаридааст, ҳамин тавр офаридааст. бале, худо офаридааст, ҳамашро офаридгор офаридааст, лекин бояд донем ки барои чӣ дар зери ин кадом қонунҳои илм ҳастанд ки барои чӣ онҳо курашакл ҳастанд, барои чӣ дигар шакл нашуданд. ин гуна саволҳо кӯдаконро, одатан кӯдакон ба ин гуна саволҳо ҷавоб гирифт наметавонанд. ман масалан худам то синфи 7-8 ба ин саволҳо аз ягон кас ҷавоб гирифт наметавонистам. дар шабакаи иҷтимоӣ албатта наворҳо буданд ё ин ки дар телевизорҳо
асосан ман худам ҳамин гуна ҷавоне ҳастам ки телевизиони National Geographic-ро дида калон шудага ҳастам. Аз ҳамин сабабҳам онҳо ба ман ба худ ҷалб мекарданд ин гуна мавзӯъ ки ба саволҳои худам ҳам аз онҳо ҷавоб пайдо мекардам. Лекин бо забони тоҷикӣ мутаассифона ягон маълумоти кофӣ ё ин ки бо сифатро ман на дар шабакаи иҷтимоӣ росташро мегӯям на дар телевизионҳо ман ёфта наметавонистам. Ва ин водор кард ки ҳоло ман дар шабакаи иҷтимоӣ худам канали худамро кушоям ва дар он ҷо аз чизҳои элементари оддитарин чизҳо ба мардум фаҳмонам ки барои чӣ борон меборад, барои чӣ барф меборад, барои чӣ замин курашакл аст, барои чӣ сайёра аст, истора чӣ фарқ дорад, ҳаминҳоро мехоҳам ба мардум фаҳмонам. Аллакай барои ҷавононе ки уже аз 30 солшон аз 15-20 сол гузаштагӣ ҳастанд, ин чизҳо аллакай ба ҳаёти ояндаи онҳо таъсир намекунад. Лекин вақте ки ман дар шаҳрҳо мехонам ки менависанд бо шарофати навори шумо фарзанддорӣ, ман аллакай ба ин чиз шавқ пайдо кард, аллакай фаҳмид ки ситора сайёра чӣ фарқ дорад, аллакай ин як дастовард барои ман бошад ки насли нав расе ки ҳоло таваллуд шуда истодам ва ҳоло калон шуда истодам, масалан то сини 10 сола, аллакай метавонанд ба ҳаёти ояндаи онҳо таъсир расонанд ва онҳо дар оянда ба ҷомеаи мо бо корҳои худашон дар роҳи илм агар дар ҳамин самт раванд таъсири калон расонанд. дуруст. Парвиз, як гапи ҷолиб гуфтед ки вақте мо дар хурди аз падару модарони худ мепурсем ва дигарон суол мекунанд, мегӯянд ин ҳама чизро худованд офаридаст. Вале дуруст ҳам гуфтед ки дуруст аст, инро худо офаридааст, вале ҳамин худо дар Қуръон ба мо мегӯяд ки шумо тафаккур кунед, тадаббур кунед ва ҳамин ба суолҳоятон биомӯзед. Яъне шумо ин зиндагиро, ин ҳастиро, ин низоме ки дар ӯ зиндагӣ мекунед, бошад зиндагӣ барои шумо осонтару роҳаттару хубтар бошад. ба фикри шумо чаро мо камтар майл мекунем ба илмҳои дақиқ? Аслитарин омилш чи аст? Масалан дар ҳамин бахши кайҳон ё ин ки астрономия чаро мо камтар таваҷҷӯҳ мекунем? Шумо омӯхтед ки сабабаш чи аст? Бале, яке аз сабабҳои асосӣ ин аст ки ҷавонони оянда, ҳозираи мо дар оянда дар ҷамъияти мо аз рӯи ин самт ояндаи худро намебинанд. Чунон мешуморанд ки ин самт дар оянда надорад, бале дар ҳозир ин гапи онҳо ҳам дуруст аст. Масалан ман ҳам вақте ки мактаби миёнаро хатм кардам, хостам ҳуҷҷатҳоямро ба факултаи физика математика супорам, лекин бо сабабҳои оилавӣ, барое ки дар оянда бо ин самт ман як оиларо бо пуррагӣ аз ҷиҳати молия таъмин карда наметавонам. Баъд маҷбур шудам ба ҳамин соҳа наздиктар ба соҳаи техникӣ рафтам, лекин ин соҳаро напартофтам, баръакс барои худам меомӯхтам. Ва вақте ки барои худам меомӯхтам, чӣ мешуд? Агар ҳамун чизҳое ки ман меомӯхтам, як навъи чизҳоро меомӯхтам ки маро ба хеле эҳсосот дода мешудам ва агар ба ягон кас онро гуфта надиҳам, чунон менамуд ки ба назарам аз дарунам худе ки ягон чи кайфидани барои мешуд ки бояд ба чизҳои фаҳмидаамро ба ягон кас гӯям ки дар кайҳон чӣ ҳодисаҳо роҳ аст, дар олами илм, табиат чӣ воқеаҳо ҳаст ки бояд шумо ҳам фаҳме, як ҳодисаҳое ҳаст ки бояд одамон фаҳманд. Ҳамонро мехостам фаҳманд. Баъд фикр омад ки метавонем инро дар шабакаи иҷтимоӣ ба одамон хабар диҳем. Ва ба ин сабаб шуд як ҳодисаи нохуш сабаб шудааст. Хуб, чӣ ҳодиса марҳамат бигӯед? Вақте ки дар курси дуюм мехондам, бо як чанд сабаб китфи ростамро шикастам ва дар давоми 1.5 моҳ ман натавонистам дар дарсҳои донишгоҳ иштирок кунам ва ин имконият дод ки дар шабакаи иҷтимоии Facebook саҳифаи худамро кушоям ва дар он ҷо гурӯҳ кушода, дар гурӯҳ ҳама рӯз тақрибан 10-15 маводи илми астрономӣ дар он гузаронам, хоҳ бо забони русӣ бошад, хоҳ бо забони тоҷикӣ. Ва нигоҳ кунед, дар муддати 1 сол он гурӯҳ 35,000 пайрови худро пайдо кард. Беҳтарин ва мо шуморо барои ин кор аҳсан мегӯем. Парвиз, бубинед, дар сурате ки кишварҳои абарқудрати дунё миллиардҳо миллиард пули худро дар самти кайҳон, астрономия ва парвоз ба кайҳон сарф мекунанд, бисёре аз ҷавонон аз мо мепурсанд ки хуб ҳамин кайҳон, галактикаҳое ки ин мо дар телевизион нишон медиҳанд, онҳо шабеҳ як тахаюл ҳастанд, мисли як фантастика ҳастанд, мисли он ҳастанд ки мо мисли як филм ҳастанд ва ин чӣ нафъ дорад ба мо, ба ҷомеаи мо, ба кишвари мо, агар мо ҳамин самтро рушд бидиҳем? ҷавоби шумо ба ин гуна афрод чи аст? нигоҳ кунед, вақте ки мо худам наворхӯро ҷойгирӣ мекунам, дар шаҳр менависанд ки ин ҳамаш дурӯғ аст, тахаюлӣ аст, онро масалан олимони атеист аз худашон чӣ кардага ҳастанд, сохтага ҳастанд. Лекин вақте ки инҳоро мехунам, аллакай пештарҳо ғамгин мешудам, лекин ҳозир хандам мегирад. Ба онҳо ҷавоб ҳам намегардам, аллакай менам ки фоида надорад, барои ин ки ҷаҳонбин онҳо чунон аст.
агар хоҳанд онҳо ҷавобашро худашон кобанд ёбанд лекин онҳое ки мефаҳманд ё ки аз ҷиҳати шавқ оварданашон саволҳои шавқовар медиҳанд ба онҳо ман суҳбат мекунам ҷавоб мегардонам. Маслан мегӯянд галактика аст. Галактикаро ки баромада аз ин тараф сурат гирифтагӣ аст ё ки ба тасвир гирифтагӣ аст. Албатта ягон кас баромада тасвир гирифтагӣ нест. Онро мо қиёс ба дигар галактикаҳо дида ҳастам ки масалан мо метавонем бо ҳамин телескопи оддитарин дар аз шаҳр дуртар бароем галактикаро бинем ва маълум мешавад ки чунин галактикаҳо миллионҳо ҳастанд ва эҳтимолияти зиёде ҳаст ки галактикаи мо ҳамчунин аст. Мо радиотелескопҳое дорем ки дар рӯи замин бо миллиардҳо доллар сохта шудаанд. Онҳо худи диски галактикаи моро мебинанд ва шакли онро муайян карда метавонанд. Анакун саволи дуюме ки барои чӣ кишварҳои пешрафта ба ин соҳаҳо миллиардҳо сарф мекунанд. Накунеш нигоҳ кунед ки барои чӣ сарф мекунанд. Барои чӣ боз савол гузаронем ки барои чӣ онҳо пешрафтанд. Бале. Дар ин самт. Барои чӣ пешрафтанд ки миллиард сарф мекунанд. Агар мо ҳам тавонем ба ин албатта шароити мо миллиард имкон намедиҳад ки миллиардҳо сарф кунем, лекин дар вақте ки ба ин лоиҳаҳо сарф мекунем дар раванд дар эволюсияи сохтани ҳамин асбобҳо ё ки технологияҳо як технологияи нав ба мо лозим мешаванд ки баъдтар он технологияҳо дар ҷамъият дар ҷомеа дар чӣ мегӯянд дар зиндагӣ дар ҳаёти ҳамарӯзии инсонҳои оддӣ баъдтар истифода мебаранд. Масалан гирем вақте ки ба моҳ парвоз карданӣ буданд одамро ба моҳ парвоз карда буданд ба онҳо чунон асбоб технология лозим шуд ки миллионҳо ё ки миллиардҳо процессорро ҳисобу китоб кунад. Албатта чи аст процессор. Баъд процессорро ихтироъ карданд ки ҳоло мо онро истифода мебарем монанд наворҳое ки мегирем ё ки ҳама рӯза ва мо гирду атроф мо аз процессорҳо аз чунин технология иборат аст. Ин яке аз онҳо аст. Чунин ихтироъотҳое ки ба ҳаёти мо таъсир кардан даҳҳо садҳо ҳастанд ки ба ҳаёти ҳаррӯзаи мо барои пешрафти ҷомеаи мо таъсири калон мерасонанд. Охирон таҳаввулотҳо чӣ мегузарад имрӯз дар ҷаҳони кайҳон? Чун шумо гоҳ аз як галактика хабари ғамангез доред, гоҳ аз як дастгоҳи дуррафта шодӣ мекунед, гоҳ аз як дигараш ғамгин мешавед. Имрӯз чӣ таҳаввулот аст дар кайҳон ва чӣ пешравиҳо аст? Яке аз пешравиҳои охироне ки дар 30 сола ё 50 соли охирон ин рух додааст, албатта бо боварии комил гуфта метавонем ки телескопи Ҷеймс Уеб як сол пеш 25 декабр соли 2021 аллакай як сол зиёд шудааст. 2022 телескопи Ҷеймс Уебро ба кайҳон сар доданд ки он ба он телескоп зиёда аз 10 миллиард доллари амрикоӣ сарф шуд. Ва онро на танҳо худи Амрико, балки дигар давлатҳо ҳам бо давлатҳои Аврупо, Чин бо ҳамкорӣ онро дар давоми 30 сол сохтани онро соли 1990 шурӯъ карда буданд. Сохтанд ки он метавонад ҷои телескопи афсонавии Хаблро ҳам медонем гирад. Хаблро худаш соли 1992 сол ба кайҳон бароварда буданд ва бо баровардани он боз фикре омад ки боз телескопи дигарро дар он дастанд. Бо ин дуюмашро шурӯъ карданд. Бале, дуюмашро шурӯъ карданд ва як сол пеш онро ба кайҳон сар доданд ки он метавонад кайҳони мо, олами мушоҳидашавандаи моро баъд аз саркаши бузург, баъд аз 300-400 миллионе ки сол дошт кайҳони мо, онро бо чашмони худ бинад. Дар он вақтҳо чӣ процессҳо буд, чӣ объектҳо буд. Ва аллакай мо қариб 2 ҳафта мешавад дар шабакаи иҷтимоӣ як навор гузоштам ки телескопи Ҷеймс Уеб 6 галактикаеро ба тасвир гирифт ки он галактикаҳо бояд мавҷуд набошанд. Масалан чӣ хел мо фикр мекардем баъд аз 300 ё 400 миллион таркиши бузург галактикаҳо аллакай хеле шакли хурд доранд ва чунин галактикаи калон бояд мавҷуд набошанд. Лекин Ҷеймс Уеб ин галактикаро ба тасвир гирифт ки ҳоло олимонро ба фикр андохтааст ки барои чӣ чунин аст, бояд ин галактикаҳо мавҷуд набошанд. Яке аз дастовардҳои калонтараш ҳол чунин ҳамин аст. Шумо дар баробари он ки зиёд навор мекунед ва мехонед ва дар бораи кайҳон суҳбат мекунед, як дастгоҳи аёнӣ ҳам доред ки имрӯз дар барнома қарор дорад. Инро ба хотири чӣ гирифтед? Ба хотири даромад кардани ки исбот кунед ки кайҳон чизи тахайюлӣ нест ва воқеан вуҷуд дорад. Ҷавонони мо, наврасон метавонанд аз тариқи ин дастгоҳ биён бо чашмони худашон бибинанд ки воқеан дар кайҳон чӣ аст ва чӣ мегузарад. Ин чӣ хел бо ин кор мекунед шумо? Масалан агар ба мо мегуфтанд ки 6 сол пеш мегуфтанд ки ту баъд аз 6 сол телескопи шахсии худро ба даст меорӣ ва дар шабакаи иҷтимоӣ чунин наворҳо мегузорӣ, ман бовар намекардам ростига. Лекин аз аввал як тақрибан 4 сол ё 5 сол мешавад ки ман дар орзуи харидани телескоп будам. Лекин албатта телескоп чизи арзон нест ва арзон ам ки набошад дар Тоҷикистон ёфтани он хеле мушкил буд. Ва соли 2021 қариб як сол мешавад, моҳи апрел як марде буд ки аз Федератсияи Россия
این تلسکوپ آورده است برای فرزندانش، لیکن از سببی که حتی اون رو چی میگن با استفاده بردن که یک طرفی اون رو جمع کردن نتوانسته است، مجبور شد است که فروشد. و من اون رو مردک رو واخوردم و از اون این تلسکوپ رو خریداری کردم. مقصد خریداری کردن من تمام اکسکورس تشکیل کردن نبود یا با مردم نشان دادن نبود، تنها برای خودم، برای مشاهده کیهان در وقت‌های خولگی بود. لیکن بعد که خریداری کردم بسرم فکر اومد علاقه که من دیگر نوارهای بلاگرهای خارجی رو میدم، اونها در شهرهای خودشون در دولت‌های مثلا اروپا، آمریکا در کوچه‌ها تلسکوپ خود رو استرونوم‌ها از کار میبرند و استرو اکسکورسی‌ها تشکیل میکنن که دلخواه آدم میتواند آماده ماه را یا که سیاره ها را، کیهان را با چشم خود بیند. هر یک نفری که در همون طرف هست یا که گذشته ایستاده است و این امکانات میده که جهان بینی آنها را وسیع کند. لیکن یک چیز رو نظر گرفت که یک انسان‌ها هستن که یک عمر خود رو میگذرونند 70-80 سال 60-70 سال عمر میبینن، لیکن در حیاتشون یک مرتبه کیهان رو دیدگی نیستند. لیکن وقتی که یک بار میبینن جوان یا نوبت از این سال اومده میبینن برای یک مرتبه در حیرت میگذرن که نمردیم همین رو هم دیدیم میگن. بله این البته آدمایی که یکمین بار میبینن شاید این یکمین بار و آخرین بار باشد که کیهان رو با چشم خود میبینن. اصلا با آنها یکمین مهر نشان میدهیم و هنگام دیدن در اونها البته سوال پیدا میشه. چیزی مهمتری همین است که سوال پیدا میشه و سوال میدن که برای چی چنین است، اینجا چی است، برای چی ماه خیلی داغ دارد یا که چکوری دارد، برای چی چنین. البته وقتی که ما با اون سوال دیم اون بعد میفهمن که گپ در بود سر چی رفته است و بعضی فکرهایی که خرافاتی که دارن از مایندشون دور میشه. البته این خیلی تاثیر کننده. یعنی در همه نوع علم این بهترین چیز طرز سوال کردن است، یعنی با وجود آوردن سوال است که شما از طریق این کاراتون سوال ها را با وجود میارید و کاری ما هم در این برنامه همین است که اندیشه و سوال ها را با وجود بیاریم که چرا چنین است، چرا این خیلی میشود، چرا این کشور قدرتمند است، چرا این کشور ضعیف است، چرا این کشور همون موشک‌های دور پرواز را چرا اینش ندارد. و خوب است که شما در ذهن جوانان ما چنین سوال‌ها را با وجود میارید. شما خودت وقتی که اولین بار با این دستگاه کار کردید و کیهان را دیدید چی چیز شما را فرا گرفت؟ اولین بار وقتی که دیدم، از این پیش هم من با تلسکوپ با دیگر تلسکوپ دیده بودم، برای همین احساساتی زیاد نداشت. لیکن از حسابی که تلسکوپ شخصی خودم بود چی میگن یک دیگر احساساتی بود. یکمین مرتبه من ماه را دیده بودم و در اون وقت ماه ناقدر پوره بود و آب و هوا هم ناقدر خوب بود، لیکن دیده بودم. لیکن از حسابی که تلسکوپ خودم بود احساس خیلی خوب بود. شما اگر یک قرار باشد که امروز یک انتخاب برای شما اصلا آرزو دارید خودتون پرواز کنید به کیهان؟ البته کی آرزو نمیکنه، هر کس آرزو میکنه. که هم آرزو دارید که به کیهان پرواز کنن. آرزو شخصا من میترسم با پرواز کردن به کیهان. البته آرزو کردن دیگه است مقصد، که مقصدی من پرواز کردن نیست. راستی از این جایی است آموختن. اگر یک همین شانس شد برای شما چند پیشنهاد کنم، گویان که شما با ماه میروید یا نمیدونم با یوپیتر رو، به یک کدام شما چیز رو انتخاب میکنید، اولین پروازتون میخواید کدام سیاره رو ببینید، کدام مثلا نزدیک به کدام جرم آسمانی یا ستاره ها باشید، با کدامش بیشتر، یا کدام گالاکتیکا رو میخواید اول ببینید؟ البته گالاکتیکای همسایه اندرومدا. البته این از جهت تکنولوژی هم یگان در آینده هم خیلی مشکل است، لیکن اگر خیلی آرزو کنیم البته گالاکتیکای اندرومدا رو دیگر سیاره‌های سیستم افتاده خودمون البته امید داریم بعضی بغیر سیستم‌های سیاره‌های سیستم افتاده خودمون زیاد از 5000 اگزوسیاره داریم که بعض زمین خیلی شباهت‌های زیاد دارن. میخوام همون جو رو ببینم. یکی از هدف‌های عالمان میخوان در کیهان یک جای پیدا کنن برای زندگی که موجود هست زندگی یا نه. شما با این نظر چه اندیشه دارید و فکر میکنید این صورت به این دست میابد یا نه در آینده؟ اگر تکنولوژی که حاضره که ما داریم مثلا امکانیت نمیدهند که ما در دیگر سیاره ها حیات پیدا کنیم. همینش معلوم است که در سیاره های سیستم آفتابی خودمون حیات موجود نیست. این دقیق شد، دقیق عمیق است که حیات نیست. لیکن اگر گفتم در دیگر اگزوسیاره ها حالا ما نمیدونیم که حیات هست یا نه، لیکن در آینده البته امکانیت هست که ما رو فهمیم. تکنولوژی ما خیلی با سرعت با شدت پیشرفته شده. کدام کشور بسیار پیشرفته است از نگاه شما در این سمت و میتواند نمونه های زیاد داشته باشد، برنامه زیاد از اونها ترجمه کنیم برای جوانان پیشنهاد کنیم یا از اونها نمونه بگیریم طرز تربیه و تشویق این علم رو در جامعه؟ البته که به شبهه آمریکا در این سمت کیهان آمریکا به یکان شما در جای اول میایستد. یک وقت از یک دستگاه که در کدام سیاره من فراموش کردم کارش تمام شد، شما غمگین شدید؟ چرا برای یک دستگاه آهنی شما غمگین شدید؟ من چنان جوان هستم که
аз мисол аз ҳам ҷудо шудани ду блогер ё аз ҳам ҷудо шудани ду сароянда ғамгин намешавам, онҳоро пайгирӣ намекунам. лекин аз кор мондане ё аз ягон хабари нохуши илмӣ ёки технологӣ ман ғамгин мешавам. дар Мерех як дастгоҳе буд ки асосан заминларзаҳоро дар онҷо чен мекард. Заминларзи Мерехро чен карда буд, ба панелҳои офтобии он чанги Мерех ҷамъ шуда буд ва аллакай ӯ наметавонист аз офтоб заряд гирад ва худ қувва гирад. ва ӯ хабари охирони худро ба инсоният равон кард ки ман кори худро ба анҷом расонида истодам ва дигар наметавонам бо шумо ба алоқа борам ва ин паёми охирони ман аст. ман дар доми ин вақте ки ба шумо хизмат кардам хеле хурсанд будам. хулас миннатдори худро баён кард. хеле аллакай лекин он робот аст, бале, лекин вақте ки хабари онро мехоҳед ман хондам ба эҳсосоти ман хеле ҷӯш хурӯш пайдо кард. ман худа шахси хеле эҳсосотӣ ҳастам. ҷӯш хурӯш пайдо кард ва ҳамон навро тайёр карда будам. шумо аз ин наворо маблағи ба даст меоред фақат ба хотири таблиғи ин илм аст, яъне илми кайҳоншиносӣ, астрономия, ёки аз ин кор ҳам мекунед? агар нисбати даромадро ба назар гирем, шояд ба даромади ман ба минус рафта бошад, лекин ба фоида не. барои ин ки мо асбоб мегирам барои навор сабт кунӣ, микрофон, чароғҳо, ки ҳар дафъа кӯшиш мекунам ки ин наворам аз навори пештараам босифаттар бошад ва барои ман асбобҳои нав мегирам, чароғҳои нав, ки равшанӣ зиёд бошад ва ин албатта ҳамаш хараҷот аст. лекин аз ҷиҳати даромад ҳоли ман як сомони ҳам даромад надидам ва мақсади ман ҳам даромад дидан нест. хизмат кардан аст барои огоҳ кардани ҷомеа, тарғиб кардан. пеш аз он ки ба муаррифии китобҳо бигзарем, мехоҳам ба чанд лоиҳаи шумо ишора кунем. ин ки шумо фурӯши китобҳои онлайнӣ доред ва клуби чӣ мегӯянд маҳфили китобхонҳо доред, аз тариқи онлайн, онам аз тариқи интернет мешавад. ва инчунин бозам эълон кардед ки барои омода кардани ҷавонон ёки наврасон дар самти кайҳоншиносӣ мехоҳед курс боз кунед. ва ҳама ин талошҳо барои чӣ дар ин ҷомеа ва шумо барои як ояндаи нек умед доред барои ин кишвари ба ҷомеаи худамон? як чизро қайд кардан лозим аст ки вақте ки мо ин корҳоямонро сар карда будам, оғоз карда будем, бисёре мегуфтанд ки ин коре ки ту мекунӣ дар Тоҷикистон ягон оянда надорад, намешавад. аз ту пешиам кас кардагӣ нест, баъд аз ту ҳам ҳеҷ кас намекунад ва мардуми мо ба ин чиз шавқ ҳам надоранд, дастгирӣ ҳам намекунанд, ягон мақсад реаксия нишон намедиҳанд. лекин ман гуфтам, агар аз ман пеш кардагӣ нестанд, агар ман накунам, шумо накунед, ту накунӣ, баъд кӣ мекунад дар оянда? бояд як кас оғоз кунад ки ин чиз давом ёбад. ман ин корро оғоз кардам. намедонам то кадом дараҷа ба дастовардҳои ба даст овардам, лекин ин корро аллакай ман оғоз кардам. оғоз кардан аст. хишти аввал шуд мешавад ки аллакай ин чиз метавонад дар оянда давом диҳад ва мақсади асосӣ ҳамин аст. чӣ кор кунем ҷавононро ба самти илмҳои дақиқ бештар ҷалб кунем? шумо ягон роҳашро фикр карда баромадед ки аз чӣ роҳҳо мешавад ки мо ҷавононро бештар ҷалб кунем? чун мега ман агар мо нашавам танҳоям, ту агар мо нашавӣ танҳоӣ, чӣ касе мехоҳад ману ту мо нашавем, хонааш вайрон буд. яъне мо шавем дар ҳамин самти сохтани кишвар, дар самти пешрафти илму технологиё. ман борҳо таъкид кардам ки бо намешавад, ин ки гуфтем мешавад ва мекунем, ҳатман як коре рух медиҳад. ба андешаи шумо чӣ кунем ки ин ҷавонон ба ин самт бештар биёянд? пеш аз он ки чунин савол гузарем ки ҷавонон ба ин самт бештар биёянд, аввал савол гузоштан лозим аст ки барои чӣ ҷавонон ба ин самт намеоянд? чӣ хел ки гуфта гузаштам, ояндаи худро дар ин самт намебинанд. масалан фарз кардем ҷавоб мактаби онро хатм кард, ҳуҷҷатҳояшро ба физика математика супорид ёки факултаи астрономия супорид, астроном шуд, хатм кард. баъд чӣ? бо маоше ки ин ҷавон мегирад дар ин самт ёки оилаашро дар оянда таъмин карда метавонад ё не? албатта ки не. бале, ман то инҷо ба фикри шумо розӣ ҳастам, вале ҳамин ҷавоне ки агар ин корро ба хубӣ анҷом дод, забони инглисӣ, русӣ, як забони хориҷиро донист, метавонад бирад бо марказҳои дигар кор кунад ва шояд аз он тариқ як хизмате барои миллат карда бошад. ин тарафи масъала чӣ хел аст ба фикри шумо? бале, ҳар ҷавоне ки агар ҳоло ки забони хориҷиро донӣ, ҳар касе ки ҳар ҷавоне ки забони хориҷиро медонад, имкониятҳои хеле васеъ дорад ки дар хориҷа таҳсил кунад аз рӯи ҳамин самт. лекин боз як чиз ба назар гирифтан ки ин самти осон нест. мақсад фанҳои дақиқ аст. дар мобайни фанҳои дақиқ асран самти мушкилтар ин астрофизика аст ки хеле як дониши зиёд ва мукаммал
ва забонро бояд хеле хуб донӣ ки ин ҳар ду инро агар ту дар як ҷое ки омӯхта тавонӣ баъд метавонӣ дар хориҷа дар донишгоҳҳои бонуфус таҳсил кунӣ ин соҳаро пеш барӣ лекин пеш бурда мумкин аст дар ҳамон ҷойҳо дар ҳамон кишварҳо ту наметавонӣ ҳоло имконият надорем ки ҳамон ҷавоне ки аз ҳамон хориҷа таҳсил кард омад дар ин ҷо ин соҳаро пеш барӣ. шумо донишҳои зиёд аз китоб гирифта ва шояд сарчашмаи ин корҳоятон ҳам хондани китоб ва мутолиа аст. Аз чӣ китобе шурӯъ мекунем ва чаро ин китобҳоро ба барнома овардем? албатта ман китобҳо дар бораи кайҳонро зиёд дорам. Худам шахсан масалан дар давоми 4 сол зиёда аз 150 китоб ҷамъ кардагӣ ҳастам. Дар давоми 4 сол донишҷӯиям 150 китоб фақат дар бораи кайҳон, кайҳон, физика, умуман илми оммавӣ китобҳои бале ҷамъ кардагӣ ҳастам ки асоситарин ва яке аз аввалинтарин китобе ки ман таваҷҷӯҳи худро додам ва мехоҳам ки ҳар як нафар, ҳар як ҷавон нобаста аз касбу кор он китобро хонад. Тавсия медиҳам китоби Стивен Хокинг «Краткая история времени от большого взрыва до черных дыр», яъне таърихи мухтасари вақт аз саркишии бузург то вартаҳои сиёҳ. Чӣ хеле ки муаллиф мегӯяд дар ин китоб ягон формулаи математикӣ истифода бурда нашудааст ба ғайр аз е баробар mc квадрат. Барое ки гуфта мешавад ки ҳар як формулае ки ту дар ин китоб истифода мебарӣ фурӯши китоб ва хонандаи онро 2 мартаба камтар мекунад. ва ба ин муаллиф риоя кардааст. Мега як формулаи машҳуртарин не Эйнштейн е баробар mc квадрат ва бо забони оддӣ аз пайдоиши кайҳони ҳозири мушоҳидашавандаи мо то олами вартаҳои сиёҳ ки ҳоло мо дидаем, кашф кардем, маълумот доштааст. ҷолибияш чи аст ки бо забони оддитарин навишта шудааст. Бе ягон формула терминҳои илмӣ истифода бурда нашудааст. ҳар як нафаре ки нобаста аз касб кор аст мехоҳад инро фаҳмида метавонад. Стивен Хокинг «Краткая история времени», чуне ки парвизи китобро муаррифӣ кард, ин китоб дар фурӯшгоҳи китоби Тоҷикистон мавҷуд аст ва як китоби дигар аз ин муаллиф ба забони тоҷикӣ нашр шудааст, пурсишҳои кӯтоҳ ба посухҳои бузург. Бисёр китоби ҷолиб аст. Ман он китобро мутолиа кардам. Ман ягона китобе ки аз Стивен Хокинг мутолиа кардам ҳамун китоби ба забони тоҷикӣ нашр шудаи «Маркази хирад» аст ва шумо метавонед он китоб ва китобҳои дигаре аз ин нависанда, аз ин донишманд астрофизик дастрас кунед. Стивен Хокинг ин китоб дар фурӯшгоҳи китоби Тоҷикистон мавҷуд аст. Хуб, китоби дигар аз популяризатор науки мегӯям, тарғибгари илм ва астрономии машҳуртарин дар асри 20 Карл Саган «Голубая точка. Космическое будущее человечества» ном дорад. Инро ҳам ҳар як шахс метавонад нобаста аз касбу кор соҳа гирад хонад. Барои ин ки Карл Саган дар хеле лоиҳаҳои калони НАСА Амрико иштирок кардааст ва саҳми худро гузоштааст ки дар ин китоб оварда шудааст аз ҳар як технология, аз шурӯъ аз аввалин ракетаҳо то технологияи ҳозире ки мо телескопи Хаббл дорем, таърихи ҳар яки он дар ин ҷо навишта шудааст ва он нафароне ки ҳатто ба парвози инсоният ба моҳу ба кайҳон шубҳа доранд, дар ин китоб бо пуррагӣ маълумот бо забони оддӣ оварда шудааст. Барои ду китоби хеле ҷолибро муаррифӣ кардед, ҳам «Голубая точка», ин китоб Карл Саган ва Стивен Хокинг, ва як пешниҳод кардед ки нобаста аз сину сол ва касбу кор хонда шавад. Чаро ҳар ду ин китобҳо? Барои ин ки китобҳои илмӣ нестанд, илми оммавӣ мегӯянд ва китобҳои чӣ мегӯянд бестселлер мегӯянд. Бале, бестселлер мегӯянд дар Амрико, серхонандатарин китобҳои ҷаҳон ҳамин китобҳо ҳастанд. Як махсусан Стивен Хокинг «Краткая история времени» ки дар андеша, дар афкори бисёр метавонад тағйиротро ба вуҷуд биёрад. 70 ё 60% ҷаҳон одамои пешрафта ин китобро албатта хондаги ҳастанд, бестселлер мебошанд. Ташаккур. Китоби дигар? Ин китоб Ювал Ной Харари «Краткая история человечества». Ба фикрам аз ин пештар ин китоб муаррифӣ шудааст дар ин барнома. ин китобро барои чӣ овардам? Чӣ хеле ки гуфтем мо маҳфили китобхонӣ дорем, ҳамаги якчанд ҳафта мешавад ки онро дар шабакаи иҷтимоӣ ташкил кардем ва ҳоло мақсади асосии маҳфили мо чӣ аст ки мо як китобро интихоб мекунем ва дар якҷоягӣ дедлайн мегузорем ва дар муддати интихобшуда бояд ҳамон китобро дар якҷоягӣ хонем ва фикру ақидаҳои худро дар чат, дар Телеграм бошад ё ки дар Инстаграм гузорем ва ба ҳамдигар мубодила кунем. Масалан ҷойҳое мешавад ки ман мушоҳида мекунам, дигар хонанда онҷоро аз назар ба назар намегирад ва ман онро дар чат менависам ва дигар хонанда ҳамчунин бо чунин роҳ метавонем ҷойҳои шавқоварро ба ҳамдигар мубодила кунем ва ин ҳоло ҳамон китобе аст ки дар процесси хондан аст. Ювал Ной Харари «Сапиенс. Краткая история человечества». Ин муаллиф 3 китоби дигар, 4 китоб дорад, вале 3 китобаш алон дар фурӯшгоҳи китоби Тоҷикистон ҳаст. Як китоби машҳураш ин 21 дарси асри 21 ва хеле китоби ҷолиб аст ки 50 соли ояндаро пешбинӣ кардааст ки дар илм, дар иқтисод
ва дар низоми баъзе давлатҳо чӣ ҳодисаҳо рух медиҳад, ҷаҳон ба кадом самт меравад. Албатта як назария аст, як андеша аст ва бисёр назарияҳои ҷолиб дорад. Ювал Нои Харари метавонед ин китобҳоро аз фурӯшгоҳи китоби Тоҷикистон бихаред. Ман гуфтам 3 китоби ин нависанда мегӯянд 4 китоб дорад, вале 3 китобаш дар Тоҷикистон аллакай дар фурӯшгоҳ ҳаст ва тавсия мешавад барномаи китобҳо ки ба ин китобҳо ҳам сар бизанед ва бибинед ки дар дунё, дар гузашта, дар имрӯз ва дар оянда чӣ ҳодисаҳо рух медиҳанд. Дар гузашта чӣ рух дода буд, имрӯз чӣ гап аст ва оянда чӣ хоҳад шуд. Ва ин китобҳои дигар, ин китобҳои дигар ҳастанд. Одатан ман ки ба китобҳои илми оммавӣ, хондаи китобҳои илми оммавӣ бисёртар шавқ доштам, ба китобҳои адабиёт, литература мегӯянд ё ки роман он қадар шавқ надоштам. Лекин як романе шуд ки ман ин роман монанди вартай ин роман худро ба ман кашид. Он романро ман дар шакли электронӣ хонда будам. Алхимик ном дорад. Алхимик он аввалин романе ки ман хонда будам ва баъд аз он ман ба хондаи роман сар кардам. Яке аз китобҳое ки ман беҳад чӣ хеле гуфтам ҷавони эҳсосӣ ҳастам, ба эҳсоси ман хеле таъсири зиёд расонидааст. Китоби Халид Ҳусейнӣ Бегӯши за ветрон. Шояд бисёр нафар хонда бошанд ки аз тақдири ду ҷавон, ду бачае ки аз хурдӣ дӯст буданд, калом мешаванд ва дар тақдири онҳо, дӯстии онҳо чӣ ҳодисаҳо ба вуқӯъ меояд навишта гузаштааст, ки хело ба хонанда ман боварӣ дорам ҳар як шахс метавонад максимум дар 2 рӯз, дар 2 шаб ин китобро хонда тамом кунад. Халид Ҳусейнӣ як нависандаи бисёр машҳур, ҳатто миллионер ки китобаш бисёр бо тиражи калон чоп мешавад. Ин нависандаи афғон аст ки дар муқими Амрико аст, дар Амрико зиндагӣ мекунад ва китобҳояш ҳам ба забони тоҷикӣ ва ҳам ба забони русӣ дар фурӯшгоҳи китоби Тоҷикистон мавҷуд аст ва ҳатто ба забони форсӣ метавонед, агар онҳое ки русиро намедонанд ё инглисиро намедонанд метавонанд аз тариқи ҷустуҷӯҳо Халид Ҳусейнӣ бодпо ё бодбодакбоз ба ҳамин шакл метавонанд ин китобро дастрас карда бихонанд. Ва китоби дигараш ин ҳам китоби Халид Ҳусейнӣ аст. Барои чӣ ман 2 китоби Халид Ҳусейниро овардам? Пештарҳо ман чӣ хеле гуфтам ба китобҳои илми оммавӣ ва ин китобҳои чӣ хеле мегӯянд самаразвития, худшиносӣ аст. Худшиносӣ шавқ доштам ва мехондам. Як чизро таъкид кардан лозим аст ки вақте ки он китобҳоро мехонед як дозаи мотиватсия метиҳад ба шумо, лекин бо гузашти вақт аллакай 1 соат ё 2 соат он доза аллакай гум мешавад ва шумо аллакай дигар он чизро ҳис намекунед, эҳсос намекунед. Як чизро қайд мекунам ки ҳамчун ҷавон як чизро қайд мекунам, дар ин романҳо чунон чизҳое оварда шудааст ки дар бораи дӯстӣ, рафоқат, муҳаббат ва тарзи рафтор дар ягон китоби худшиносӣ онро гирифта наметавонед. Дар китоби худшиносӣ бале ба шумо маслиҳат медиҳанд ки бояд ин хел кунед, ин хел кунед, лекин он чиз аллакай аз ёди шумо меравад ва дозаи мотивасияи шумо ҳам гум мешавад. Лекин ин китобҳо бо муддати зиёди вақт дар шумо таъсири худро мегузаронад. Яъне ҷолиб навишта шудааст ки таъсир мекунад ба равони ба одам таъсир мекунад ва дар ҳамон лаҳза аллакай нигоҳи шуморо ба ҳаёт, хоҳ ба ҳаёт бошад, хоҳ ба кор, аллакай дар ҷояш дигар карда метавонад. Парвез бубинед ин китобҳои шумо ин қадар вай дорад, мисле ки нишонаҳо дорад. Маълум аст ки зиёд ин китоб хонда шудааст ва ин нишонаҳоро барои чӣ мегузоред шумо? Ин қадар шумо хат намекашед рӯи вай? Як чизи ҷолибро қайд мекардам ки Парвиз шумо дар инҷо китоб аз худам ба худам туҳфа. Парвиз яъне худат ба худам китоб туҳфа мекунӣ. Дар идҳо, дар соли нав, дар содрӯзам умуман ҳар вақте ки тамошобинони гиромӣ, ман аввалин бор дидам ки дар китоб навишта шуд аз худам ба худам туҳфа Парвиз. Инам як таҷриба. Чаро чунин мекунед? барои ин ки ба ман одатан ман тӯҳфаи китоб бигирифтан одат кардагӣ нестам, барои ки дар ҷомеаи мо ям кас ба ям кас китоб тӯҳфа намекунад ва ман мехоҳам бисёртар тӯҳфаи китоб бигирам, лекин аз ҳисоби ки ҳеч ки тӯҳфа накунад, барои худам барои чӣ тӯҳфа накунам? имконият дорам, тӯҳфа мекунам. ва нишонаҳои зиёд дорад ин китоб. Шумо хат намекашед, фақат ин хел нишонагузорӣ мекунед китобро, бале? Барои ҳамин аз як чизро қайд карда будам. Пештарҳо чунон ақида доштам ки чунон китобро эҳтиёт нигоҳ мекардам. Нигоҳ кунед, ду китобе ки аввале ки дорам, қариб ки тасаввур мекунед хонда шудагӣ нест. Ҳамин хел бале, нав аст. Ман ин китобро аҳамият додам ки ҳатто бо муқова карда болоаш ро хеле эҳтиёткор. Хеле принсипи. Қариб ҳамаи китоби шумо муқова доштааст. Ман нав аҳамият додам. Муқоваи дастӣ аст. Сабабаш аст ки ман пештар вай мекардам китобҳоро бояд ба насли оянда гузорам
خیلی احتیاط میکردم از یک پرینسیپی خیلی سخت داشتم که از 90 گرادوس کتاب رو زیاد نمیکشیدم کتاب با ساخت کتاب ویران همین خیلی 90 گرادوس 90 گرادوس نقلم که مشان 90 گرادوس لیکن با گذشته وقت نگاهی من دیگر شد کتابی شخصی من است برای چی اون رو من با راحت نخونم با احساس نخونم و البته حالا میتونم با روچکه نویسم با قلم نویسم چون اشاره ها رو گذارم صحبت همون رو درباره همین علم استرونومی مخصوصا علم دقیق خلاصه کنیم که چی باید کرد و چیکار کنیم که شوق جوانان به این سمت بدور شود و ما در آینده جوانانی داشته باشیم که موشک‌های دورپرواز بسازند یا نمیدونم کیهان رو فتح کنند یا مثل هم گذشتگانشون به مثل سینا و فارابی و نمیدونم فخر رازی و دیگر رو فقط از اونها افتخار نکنند و خودشون برای امروز و آینده ها افتخار باشند. هیچ کس گذشته رو نمیپرسد حاضر و آینده رو میپرسد که تو چیکار میکنی و برای این هر چی بیشتر این گونه ساحه رو ترغیب و دستگیری کردن لازم است. چون که در نوارهای خودم هم در یکی از نوارها گفته بودم حتی آمریکا با جوانان چنان وظیفه میگذارد که با دستگاهی که ما ساختیم و با مریخ روان میکنیم با اون شما نام پیشنهاد کنید که ما اون نام رو گذاریم و اگر شما تصور کنید که جوانان چگونه نام ها رو با اون پیشنهاد میکنند که نام ما گذاشته در مریخ میشه با مریخ میرود. البته ما این کارو کار نمیتونیم لیکن به همین مونان کارو میتونیم پلانتر رو زیاد کنیم که شوق جوانان بسیارتر کنند این گونه استرو اکسکورسیو ها رو زیادتر کنیم و برای آینده آنها یک راه کشاد دهیم که آن را آینده خود را در این سمت درخشان بینند. این چیزی رو نسبت به من آدمانی باز کامتر خوب در میفهمند من به نظر خود رو گذاشته نمیتونم لیکن راه های این سمت را وسیع‌تر کنیم که یک آینده درخشان خود را دیده توانند که نشود که با این سمت در آینده نداریم ما اویلام رو تامین کرد نمیتونم فایده ندارد نه ما از کیهان آمدیم با کیهان میرویم. این معنی خیلی چکور دارد با من روی راست نفهمند تماشابینان این رو تاکید کرده میگذارم. بعد باز یک چیز همه وقت سوال دادن را آموزید یا به همه چیز شبهه برید اون چیزی که شما فهمیدید از نوارهای من هم از دیگری هم میشنوید یک وقت به خود قبول نکنید سوال گذارید که برای چی چنین است برای چی این خیلی شده است برای چی اون خیلی و این خیلی است. البته سوالگذاری را باید آموزیم فکر کردن را آموزیم به سمت علم به سمت دانش روی بیاوریم نو بس از اینکه ما در کدام وضعیت هستیم در کدام شرایط هستیم. من فکر میکنم که علم دانش آگاهی هیچ وقت در هیچ مرحله تاریخی بر ضرر انسان تمام نشده است. چرا؟ چون همه بزرگان عالم به این اعتراف رسیدند که علم قدرت است دانش قدرت است. هر کسی که آگاهی دارد هر کسی که میداند او آرامتر خوبتر و زیباتر زندگی خواهد کرد. این برنامه کتابخوان بود تا برنامه آینده در حفظ و پناه خدا باشید. خدا یاورتان.